Забон гушой чу озодагон, сукут айб аст, вагарна номи туро ҷовидона месӯзанд. Ноҷияи Карим аз шоирони муборизи Афғонистон аст ва мехоҳад занони сарзаминашро озод бубинад. Аммо эҳсосе ки бар ватан дорам ва мехоҳем, ки навои зан шунида шавад, ки ҳуқуқи зан, масалан, дар қисмате ки занҳо ои саршон аз назар аз ки фишор буда ё зулм шуда, амино дар қариҳаи шеърии ма асар гузошта, ки тонистем бар аз ино шеър бинависам. Ӯ бо шеъраш ба ҳайси як зани озоду фаъол, мегӯяд, алайҳи торикӣ ва ҷаҳолат меҷангад. Хуни дилу дида мекунӣ фарёд. Ӯ дар шеъраш аз тақдири шури зане мегӯяд, ки дар ҳар қадам таҳдиду таҳқир мебинад. Туро ба дайру киништу ба хона месӯзанд, ба номи зан ба садҳо баҳона месӯзанд, ба ҷурми он ки нахоҳӣ ту бурқа бар сари хеш, туро ба шому саҳар золимона месӯзанд. Ноҷияи Карим муқими Амрикост ва яке аз мубаллиғони фарҳангу адабиёти Афғонистон шинохта шудааст. Ӯ барои муаррифии «Рангин сипеҳр», китоби шашумаш бо хати сирилик, ба Душанбе омад. Бинозам ҳамдилони Тоҷикистон, шукӯҳи остони Тоҷикистон, бувад рашки насими боғи Ризвон, шамими бӯстони Тоҷикистон. Ин маҳфил дар маркази Исмоилия ва бо дастгирии сафорати Афғонистон дар Душанбе доир гардид. Зан зани мубориз аст. Ин зан зани озодихоҳ аст, зане ҳаст, ки бар зидди истибдоду бар зидди, гӯем ки, ҳар гуна монеҳае, ки, гӯем ки, ҷомеаи суннатии шарқ дар назди зан мегузорад, зид аст. Намехоҳад инро, мехоҳад, ки зани афғону зани тоҷикони унҷо, умуман тамоми зани мусалмони шарқ мисли зани аврупоӣ озод бошанд. Ноҷия Карим мегӯяд, дар Тоҷикистон низ тасаввурҳо ҳуқуқи занро кам кардааст. Занҳои мансабдорон дар корҳои ҷамъиятӣ чандон фаъол ва шинохта нестанд. Мумкин ки аз тарафи фомил буда, ки нахостанд зиёдтар, масалан, берун бароянд, ё ин ки мушкилоти мумкин хонаводаву тифлу ино доштанд, ки хостанд зиёдтар бо хонаводаи худ бошанд. Шояд нахостанд, ки اونا зиёдтар, ба истилоҳи шумо, зиёӣ шаванд ё берун биёянд. Ашъори Ноҷияи Карим то ҳол дар шаш китоб, аз ҷумла «Боғистони боғдорон», «Навои най», «Навои бенавоён», «Бӯстони хирад», «Сипеҳри симобӣ» нашр шудаанд.